Алейкум, бародаро. Телефонои гизала гизала овардаги, ина, пачка пачка, ина, а 54, пачка пачка, 3500 ай, а 14 500 сумай, а 34, 2800 сум. Ина, бародаро, тамошо кунед, любой хел телефоно ҳаст. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Исмоил. Ина, бародаро, бози камакак бекор шудем, тун дар бораи телефоноям маълумот бутам. Ина, бародаро, телефоно пачка пачка. А 52 дорем, 1700 сомонай, неш, а 72, 1800 сомонай, а 72. Ина, бародаро, тамошо кунед, неш, а 24, а 24 пачкай, нархаш 2000 сомонай, пачка пачка, балезвои мекунӣ. Ина, бо а 14 дорем, 1500 сомон, а 34, 2700 сомон, а 54, 3500 сомон, балезва ҳуиш мекунӣ. Ина, бародаро, пачка пачка, балезваи мекунӣ. Кадом дар шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, дар шаҳри Кулоб занг мезанед, телефон метен, болош сум метен, алиши дар пеш гап мезанам. Бародаро, ина тамошо кунед, а 52, 1700 сум. Ина, наиш S20, S20, 2400 сум. Тамошо кунед, бародаро, марҳамат. Наиш а 24, 2000 сомон ай, пачка пачка. Наиш а 53, нархаш 2400 сум, а 53, гизала гизала. Бародаро, Тикток лайкҳоро бизанед. Кадом дар шаҳри Душанбе, шаҳри Ваҳдат, ай шаҳри Кулоб занг мезанед, телефон метем, болош сум метем, алишида қирған мер, магазини акай Исмонай. Бозори Фаромудам точка дорум, бародаро, бозори Фаромудам точка дорум, ҷа шогирдомай. Бозори Фаромуда хидм, кӯчаи Баҳор, магазини акай Исмон. Телефон рехтаги, қопчаш қати, любой модел телефон ҳаста. Бародаро, тамошо кунед, Айфон 15 овардагим, любой хел телефоно ҳаста. Ина, тамошо кунед, марҳамат. Шаҳри Қурғонтепа, кӯчаи Баҳор, магазини акай Исмонай. Биёед на, бародаро. На Редми Ноут 12, пачка пачка, 1500 сомон. Чанд сум ҷанай хида? Э, братишка, шери нарида. Ина, бародаро, на ҷан омадага, Ноут 11 Про, 1600 сум оптовый нарха. Ина бин, бародаро, телефон қопчаш қатия. Ина Хонор дорем, ина, 1000 сум. Ина Редми Ноут 11 дорем, Ноут 11 пачка дорем, 1400 сум. Ина, бародаро, тамошо кунед, телефон рехтага, любой модел телефона дорем.